ای چرخی فلک چرخی تدگیرم کرد، نه امید زیلت امید تقدیرم کرد. ای چرخی فلک چرخی تدگیرم کرد، نه امید زیلت امید تقدیرم کرد. گفتم که زیدامنش بگیرم محکم، گفتم که زیدامنش بگیرم محکمه. یه تالیسی و گریه گلو گیرم کرد. ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, имрӯз мо ба муроҷиати як бародармон ба хонаводаи як бемор ки номаш Кисравзода Нурбону ном дорад, бемории омоси мағзи сар ва ҳароммағз мубтало аст. бисёри мардуми муҳоҷири худаш ки дар муҳоҷират аз кору фаъолият мекунанд, ман бовар дорам ки шумо ба ҳар як наворе ки ман мепартом дасти кӯмаки худро дароз мекунед, иншоалло соз мешавад. дар ин ҷо модараш ҳозира. ин хоҳараки мо ки дар бари мо аста 3 маротиба ҷарроҳӣ шудагия, як чашмаш пурра намебинад, як чашми дигаш 6% мебинад. иншоалло ба хости худованд ва ба кӯмакҳои шумо ин хоҳараки мо 4-ум ҷарроҳиша мегзаронад ва ба хости худованд соз мешавад. афаҷон чӣ сухан дорӣ маълуман. ای چرخی فلک چرخی تدگیرم کرد، نه امید زیلت امید تقدیرم کرد. ای چرخی فلک چرخی تدگیرم کرد، نه امید زیلت امید تقدیرم کرد. گفتم که زیدامنش بگیرم محکم، گفتم که زیدامنش بگیرم محکمه. یه تالیسی و گریه گلو گیرم. السلام علیکم، من نوربانو دخترم است. جراحی 4مش میشود. هر قدری که میخواهید کمک است. дӯстони азиз, хайрам карданд, нотунистен ҳастаи нафароне ки хайр мекунанд барои ҳамин чӣ кор кардантон дар кор. азаз шумо пул надошта бошед, маблағ надошта бошед, ҳатман ҳам видеоро ба наздикони худтон равон кунед. шояд онҳо пул доранд ва онҳо як чӣ хайр мекунанд, як чӣ дасти кӯмаки шумо дароз мекунанд. картаи Хичон аст, ба ному фамилияи Хичон. карта айкия чӣ ном? Хисрав Ҷалилов. Ҷалилов Хисрав ё ин ки Хисрав Ҷалилов мебурояд дар карта. кадом карта? Сбербанк. картаи Сбербанк. дар болои видео ман мемонам рақамоша ва рақамҳои WhatsApp-ша мемонам. чӣ намудӣ ки хайр кардан мехоҳед? Алиф ҳаста. алиф ҳаста. аз бонки Тоҷикистон Алиф бонк ҳаста ва аз банкҳои Россия Сбербанк ҳаста. шумо метавонед ки 10 рубл, 100 рубл, 1000 рубл чӣ қадаре ки тавониқва ба тавоноӣ аст. ба ҳамин хотир шумо метавонед ки хайри худтонро расонед ва ин хоҳараки мо ба хоси худованд шифо ёбад. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳатман видеоро паҳн кунед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.